салом бинандагони хабартиҷӣ. вазири молияви кишвар дар ин бора зимни нишасти хабарияш гуфт, ин иқдом новобаста аз мушкилие ки пандемия ба иқтисоди кишвар овард амалӣ хоҳад шуд. вазир гуфт, маблағи пешнибинишуда барои баланд бардоштани маош, нафақа ва стипендия дар нақшаи солонаи буҷа пешбинӣ шудааст. номбурда гуфт, афзоиши маош, нафақа ва стипендия аз рӯзи гуфтаи президент, ки қаблан ҳангоми муроҷиати худ ба парлумон эълон карда буд, сурат мегирад. бар асоси дастури эмомалӣ раҳмон, сар аз 1 сентябр музди меҳнати кормандони мақомоти ҳифзии ҳуқуқ ва хизматчиёни ҳарбӣ 10%, дигар муставиҳои буҷавӣ, инчунин нафақа ва стипендия 15% зиёд карда мешавад. инчунин интизор меравад, ки нафақаи маъюбони то 18 сола, инчунин гурӯҳҳои бекорон ва эҳтиёҷ ба нигоҳубин доштан бинобар маъюб 50% афзоиш ёбад. дар ҳоли ҳозир андозаи миёнаи нафақа дар ҷумҳурӣ 303 сомониро ташкил медиҳад. вале дӯстони азиз, ин хеле хабари хуш аст, ки зиёд карда истоданд, сол аз сол Тоҷикистон пешрафта истодааст. мо боварии комил дорем, ки аз инам зиёд мешавад, пенсия, нафақа ва буҷети Тоҷикистон ҳам назм мешавад. зиндагии Тоҷикистон хеле хуб рафта истодааст. мо яке аз дигар давлатҳо болотарем, аз давлатҳое ки дар Европа даромадагӣ ҳастанд ва ё ин хел чӣ надоранд, буҷет надоранд. ҳоло фикри машғул кунем, ки дар спорту дар бисёр спорт машғул шудан дар кор. шумо бояд Тоҷикистонро пеш барем ва номи Тоҷикистонро баланд бардорем. дӯстони азиз, шумо чӣ фикр доред? ҳатман нависед дар комментария.